Sozi tinci barudar. खूब سلامتی و تینجه. علیکم السلام. من شرکت سوز رامات. خودتون سوز خوبه برای رجیستراce کنایشون داشته. برای رجیستراce بله. پورتا بود کردی جورا. بود نکرده باشی بیا در خانه خدمت من نمیتونم. اکاد شما کدام طرف دا میکنه که کدام مترو دا قریبه؟ من روسیه خود مترو تیوپلیستان میرم که ما دام با هموس نمیسال قریب تر باشه خوب تره. خیلی گلانی دانی بازه داشته باشه برای خودتون وضعیت هم میدونن که دکمنتام هم 100% یک مقصد همین رجیستراce کردن در که اپشه کردم هستم کوارتیر رفته استم رجیستراce کردن در کوره. زنگ میزنم تبر داری آور جورا یا کی زنگم بزن؟ طرف میدوید کدام میمونم جورا میدوید کواده. خونم هم جای جورا. خونه یادم جورا. طرف میدوید کواده میمونم تا. ایتو با فکرم پرادلینی باشه اگر پاتنت سختگی نیست 100%. Последний чек дори тури. Получается, и то 12 ноября патента патента чекша спордаги тури додара. Хорошо. Знаю, мегум заявками партоят. Хорошо додар. Неким додар масъалаи амонатиша чӣ хеле кунем масъалаи пулша. Хай худат медонӣ орусо чӣ хеле анҷура. Боварӣ дошта бошӣ парто ҷура. Боварӣ надошта бошӣ биёр ба худат ба даста худат дар хонам теҷура. Ман дар тараф ман чизе боша лозим бошад лайк ҷура ма любой одаме ки ям мемонам ҷура ма ҳеҷ вақт оли як каса номардӣ накардам ягон каса оли пешпоӣ надодам дар ҳамин ҳаёт ҷура. Амина ҳози парто ҷура майла ма дар ка бошад нам бачаҳое ки корашон набуд мекунам дар ка бошад любой чиша рақамошон метавонам занг бизанам пурс ки бародар ҳамин акае ки мақсад рақамотона дод одами хуба ё ки одами марда ё ки номард. Амина парто ҷура ман ба регистратсия ҳозир оилам мегум ҳозир мегира ҳозир заявками парто тамом проблема нест усуш. Тинков да парто ҷура ҷон майла Тинков да парто. Гап нест додар гап нест қабулай. Тамом додар 100% қабулай. Додар ассалому алейкум як бор дига. Падават кардум ва ихта. Масъалаи регистратсияи падават кардем. додар як чиз дига пурсум аз худат. додар агар имкониятат бошад як дастгирӣ кун 5200 рубл. Ман насиб иншааллоҳи зулҷалол пагоҳ баъди кор саатои где-то 7 ба мебурам ай кор. Ман худам тарҷумони хитоиям пагоҳ 7 ба мебурам ай кор пултам мегзаронам беҳадди бад зарур айда барои ки ҳами камтар ҳами оилам ҳомиладор ҷура бля беҳадди бад зарур ай. Ман шоба барои хитоиём да нависистам ҳоз ҷавоб надодисианда брат агар не дастгирӣ мекардам ман. Имкониятат бошад дастгирӣ кун ҷура ман ба худо бои дастгирӣ та чие номиша дастгирӣ таъёдам намебурдам. фаҳмон хай турияшкам просто беҳадди бад зарур буд дастгирӣ мекардӣ паго боз зиёдиш кард бармегардон ягон проблема нест. 100% додар раҳмат. ассалому алейкум додар ҳамҷаи як бор наисмадам. додар ассалому алейкум. додар ҳами дина як просьба попросить кардам таку. ҳами просьба 5200 рубл борид дар кор. ҳамо ай ҳамсинфта ягон кас агар гирифтатони очаи ҳамо одамеро бугум рӯзи душанбе оиликон меша пултам хе метум да дастат ба худо пули регистратсия додагӣ ку пули регистратсията да даст метум регистратсията бепул накардам ман последний одам ба ҳармати аллоҳ оилам просто дуюм моҳи ҳомиладорӣ шаид ду бор да як сол ба худо қасам куда ғалтодагим ҳозир очаи амира ма бугум бояд духтур баром шад даксои очаи хитоиём бугум пул напафтисиям ма оилика гуфтесия рӯз душанбе